ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Боз дӯстони азиз, дар навори имрӯза мо якчанд намудҳои мошинҳои арзонро баҳри шумо пешкаш менамоем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар ба шумо чунин намудҳои мошинҳои арзон лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. Хуб дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. бародарҷонои ман, шумо хона, мошин ё ягон лавозимоти дигар дорем, мехоҳед реклама кунед, пас метавонед дар ватсайп мо муроҷиат кунед. Ватсайп мо дар экрани ҳар яки шумо мебошад. Дӯстони азиз, иншоалло ки навори имрӯзаро мо шурӯъ менамоем. хуб дӯстони азиз, мошини якуми мо Mercedes Benz мебошад. Соли бароришаш 2000, мотор объёмаш бошад ДВД, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. дӯстони ман, коробка передача бошад автоматика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 49000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем 288000 рубли урусӣ мебошад. дӯстони азиз, дар инҷа соҳиби мошин қай кайгаш задагӣ пусидагӣ надорад, лонжеронош 100%. ягон маълумоти бештар дигар додагӣ нест. хай занг бизанед, аз худи соҳиби мошин маълумоти бештарро пайдо кунем бародарҷонои ман. боз мошини навбатии мо Opel Astra G мебошад. соли бароришаш 1999. мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. дӯстони азиз, коробка передачааш механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб ҷойгир мебошад. нархиш 42000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем 247000 рубли русӣ мебошад. дӯстони азиз, дар инҷа соҳиби мошин қай кайгай мошин 100%, кондитсионерош яххай, 4 та электропакет. дигар маълумоти бештаре додагӣ нест. барои моро занг бизанед, маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. хуб дӯстони азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатии мо Toyota Camry мебошад. соли бароришаш 2000. мотор объёмаш бошад DV4, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. состояние сахтон десем бародаро. айни ҳол мошин ҷойгир мебошад дар шаҳри Душанбе. нархиш 49000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем 288000 рубли русӣ мебошад. дӯстони азиз, дар инҷа соҳиби мошин қай кайгай 4 та балони нав, мошин як даст гаштагиай тозаакай, кондитсионериш ях кор мекунад. дигар маълумоти бештар додагӣ нестай. харидори конкретна занг бизанам, бо муомила мекунем уфтагиам. боз мошини навбатии мо BMW тройка мебошад. соли бароришаш 2000. мотор объёмаш бошад 2.5, сӯзишвориш бензини холи, коробка передача бошад механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони ман, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 38000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем 223000 рубли русӣ мебошад. дӯстони азиз, дар инҷа соҳиби мошин қайр кайгай документош ҳастай, 4 та балони нав, задагӣ пусидагӣ надорад. состоянияша хитон дидесен чихела. ира чанд қарима таъриф кунам, бо камай. дӯстони азиз, занг бизанед, хай маълумоти бештарро бо соҳиби мошин худаш мегатон. хуб дӯстони азиз, боз мошини навбатии мо BMW тройка мебошад. соли бароришаш 2001. мотор объёмаш бошад 1.8, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад бародаро. коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. мошин ҷойгир мебошад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархиш 32000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем 188000 рубли русӣ мебошад. дӯстони азиз, дар инҷа соҳиби мошин гуфтагиае ки срочно сум дар кора, харидори конкретна занг бизана, савдо дар болои капоти мошин мешавад. гуфтагиае 4 тайга балони нав, падарка, номерошам падарка. гуфтагиае бародарои азиз, занг бизанед, ҳаракат кунед, ягон чӣ бо муомила мекунед хатиш. хуб дӯстони азиз, охирин мошини мо Daewoo Nexi мебошад. соли бароришаш 1998. мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад бародаро. коробка передачаш бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ.
این حال در شهر دوشنبه جایگیر میباشد. نرخش 25000 سومانی با روبل مضاف گردانیم 147000 روبلی روسی میباشد. دوستان عزیز در جسایب ماشین قید که اگر حججتاش تا 18/11 ماهی 2022 اکومولاتورش نوی کراسکش هم نوی خریداری انیق زنگ بزنه با معامله میکنیم. باقی مونده خانه آباد و سربلند باشه تا نوار آینده.